салом алейкум дӯстони гиромӣ, имрӯз мо бо ҳамроҳии шумо тақвимҳои Google яъне календари Google-ро меомӯзем. Биёед новобаста ба сомонаи calendar.google.com мегузарем. Дар бахши мои календарӣ созад календарро интихоб кунед ва дар равзана кушода шуда дар майдончаи назди названи календаре номи тақвими худро гузоред ва дар майдончаи зери он описание яъне маълумоти муфассалтар, каме муфассалтар оиди календаре ки месозед, тақвиме ки месозед дар инҷо нависед. Открыть общий доступ к этому календарю, яъне дар инро низ интихоб мекунем то ки календари мо, тақвими мо дастрасии omma бошад. Яъне мақсади мо онро дар сомона ҷойгир кардан аст. Каме меистем ва дар саҳифаи асосӣ дар қисми чап дар бахши мои календарӣ тақвиме ки шумо айни хол сохтед пайдо мешавад. биёед онро интихоб мекунем. яъне барои ин дигар тақвимҳое ки мо аллакай пеш аз ин сохтагӣ ҳастем, онро яктараф гузошта танҳо аминро интихоб мекунем, то ин ки чизе ки яъне чорабиниҳое ки мо ворид мекунем дар ин сабт шавад. Барои ворид кардани чорабиниҳои нав танҳо болои он сана мушакро бурда, тирчаи мушакро, тӯгмачаи чапи онро пахш мекунем ва дар равзанаи кушода шуда номи чорабиниро менависем ва тӯгмачаи саздаро пахш мекунем. дар натиҷа чӣ хеле ки мебинед, ҳамин ҳар як чорабинӣ дар ҳамон санае ки болои он мо тирчаро бурда мушакро пахш кардем, дар он ҷо сабт мешавад. айни ҳол ман тақвими намунавии омода сохтани наворҳои омӯзишии мазкурро ки яке аз онҳоро шумо тамошо карда истодед айни ҳол сохта истодам. тарзи илова намудани чорабиҳои нав ҳамаш як хел аст. шумо танҳо болои он сана бурда мушакро пахш мекунед ва номи чорабиниро нависта тӯгмачаи саздаро пахш мекунед ва ҳамин тариқ он илова мешавад. умуман ин тақвимҳо барои он муфид ҳастанд ки агар ки мо дастраси онлайн кунем онро, ягон чорабиниҳое ҳастанд, нақшаи кориҳое ҳаст ки ҷамъият бояд аз он бохабар бошад. фарқ метавонад нақшаи кории ҳукумат бошад ё ин ки агар ки шумо бо як гурӯҳи муайяне кор кунед ки дар редаксияи шумо ҳастанд, ҳамкорони шумо ки як нақшаи умумӣ доред, онро низ метавонед дар ин тақвимҳои Google созед ва танҳо ба нафарони алоҳида дастрасӣ онро кушед. Открыть общий доступ к этому календарю маъноро дорад ки ҳама имконияти дастрасӣ дорад ва пеш аз он ки embed кодро нусхабардорӣ кунем, биёед бахши настроить цвет, размер и другие параметрро интихоб карда ба саҳифаи нав мегузарем ва рангу бори тақвими худро каме ҳам бошад дигаргун мекунем, яъне санаи ибтидои он нишон дода шудани онро интихоб мекунем ки аз кадом сана нишон дода шавад ба хонандагони мо. метавонем инчунин дар календари мазкур, дар тақвими мазкур тақвимҳое ки пештар сохтагӣ ҳастем, чорабиниҳое ки дар он тақвимҳо нишон дода шудааст, онро низ ворид кунем. чӣ хеле ки ҳозир мебинед, режим просмотра по умолчанию маъноро дорад ки хонанда пеш аз ҳама чиро мебинад, тақвим якмоҳа, якҳафтаина ё ин ки рӯйхати чорабиниҳои ба нақша гирифташударо. пас аз он ки намуди зоҳирии моро қонеъ кард, embed кодро нусхабардорӣ намуда дар сомонаи худ ҷой медиҳем. ва биёед бибинем ки тақвими сохтаи мо дар дохили сомона ҳангоми ҷой додан чӣ гуна мешавад. инҳол шумо мебинед ки он чӣ хеле ки дар дохили захираи calendar.google.com ҳаст, дар дохили сомонаи мо низ ҳамчунон намудор мешавад. ва ҳамин тариқ ман ба тамоми хонандагон нақшаи намунавии сохтани наворҳои омӯзишии худро дастрас намудам. ин буд наворҳои омӯзишии навбатӣ. ташаккур барои диққат.